дуруд бинандагони азиз, субҳи рӯзи 9 май ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон, қаҳрамони халқи тоҷик Каромат Шарипов дар синни 57-солагиаш аз бемории сактаи қалб аз дунё даргузашт. намози ҷанозаи Каромат Шариповро дар зодгоҳаш деҳаи Чилчашмаи ноҳияи Файзобод гузошта шуд ва дар деҳаи Номбурда ба хок супориданд. як рӯз пеш аз маргаш Номбурда дар фикри муҳоҷирони дур аз ватан буд ва аз пайвандонаш хоҳиш кардааст, ки замине ки дар Русия ба ӯ тааллуқ дорад, фурӯхта ба муҳоҷирони мазлум кӯмак кунанд. мо ҳамеша муҳоҷирон дар ҳаққи эшон дуогӯ буда, аз худо тамаъ дорем, ки ҷояшро ҷаннат ва гӯрашро пурнур гардонад. Омин ва ё раббул оламин.